давоми чанд моҳи охир тамоми сайёраро бемории коронавируси нави COVID-19 фаро гирифт ки таъсири он ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон низ расида буд. Зиёда аз 3 моҳ мешавад ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ афроди гирифторони бемории COVID-19 ба қайд гирифта шуда, фисади муайяни онҳо ба табобат фаро хонда ба хонаҳояшон ҷавоб дода шуданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди соҳаи тандурустиро яке аз самтҳои асосии фаъолият дар сиёсати худ қарор дода, баҳри беҳтар намудани зиндагии некуаҳволии мардум чораҳои заруриро андешида истодааст. дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва шарикони рушд дар вилоят баъри пешгирӣ ба табобати бемории ковид бисёр бузург буд ва ягона проблемае ки мо дар вилоят доштем ин набудани ташхисгоҳи вирусологӣ барои муайян намудани фовӣ ва намунаҳоро мо ба шаҳри Душанбе равон мекардем. имрӯз хушбахтона бо дастгирии вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар вилоят ташхисгоҳи мазкур кушода шуд ва мо ҳаррӯза метавонем аз ташхисгоҳи мазкур истифода барем ки ба сифати табобат ва сари вақт муайян намудани беморон бисёр роли ҳалкунанда мебозад. аз номи тамоми кормандони соҳаи тандурустии вилоят ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва шарикони рушд миннатдории худро баён менамоям. гарчанд кормандони соҳаи тандурустии вилоят то ба имрӯз бемории COVID-19-ро тариқи ташхиси компютериву рентгенӣ ба роҳ монда буданд, аз имрӯз сар карда ташхиси мукаммали вирусологӣ ба роҳ гузошта шуд. зеро аз тарафи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ барои Беморхонаи вилоятӣ мошинаи махсус ва таҷҳизоти муосири озмоишӣ ройгон тақдим карда шуд. дар тӯли чанд рӯз намояндагони ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ барои кормандони маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии вилоят курсҳои бозумӯзӣ гузаронида тарзи дурусти ташхиси ин гуна беморонро нишон доданд. тӯли чанд рӯз мешавад ки аз тарафи мутахассисони ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ кадрҳои маҳаллӣ дар соҳаи бозумӯзӣ гузаронда мешавад ва баъди чанд вақт кадрҳои маҳаллии худамон метавонанд чунин ташхисро гузаронанд. дар фурсати кӯтоҳ мутахассисони соҳа тавонистанд бо асбобҳои ташхискунанда аз наздик шинос гардида, аллакай дар муддати 5 рӯзи охир гумонбарони бемории COVID-19-ро аз ташхис гузаронида истоданд. тарзи гирифтани ташхиси ПЦР асосан бо рӯхати духтурон фақат барои бемороне ки гумонбари бемории коронавирус ҳастанд. гирифтани ташхиси ПЦР асосан дар ҷойҳои истиқомат, ҷойҳои махсусе ки барои коронавирус ҷудо шудааст, дар он ҷо гирифта мешавад ва намунаҳои ташхис ба лаборатория оварда шуда ташхис гузаронда мешавад. ҳамарӯза зиёда аз 35 нафар шахсон ки гумонбари бемории коронавируси нави COVID-19 ҳастанд, аз ташхис гузашта бемориро аниқ менамоянд. масъулини Беморхонаи вилоятӣ иброз доштанд ки ин ташхиси беморӣ дар қабулгоҳи беморхона ба роҳ гузошта шуда, ҷавоби ташхис аз озмоишгоҳи беморхона дастрас карда мешавад. дар баробари ин сокинони ноҳияҳои вилоят ки гумонбарони бемории COVID-19 ҳастанд, имконият доранд дар ҷои истиқоматиашон аз чунин намуди ташхис бархурдор гарданд. бо ба роҳ мондани ташхиси мукаммали бемории сироятии коронавируси нави COVID-19, бошандагони вилоят имконият доранд ки сари вақт ба табобати хушсифат фаро гирифта шуда, ба ин васила саломатии худро барқарор созанд.